Покажи, говорю. Я за своего брата. Мимо проехал, увидел своего брата, остановился. Давай покажи. Ты будешь показывать или нет? Я с тобой не разговариваю. Ты нормальный вообще? Ассаламу алейкум мардам ва харон гироми. Хуб аст иншаллоҳ Аллоҳ ҳифзтон кунад. Мардам ва харон гироми аз як ташмо хоҳиш мекунам. Видео муҳим аст. Лайк, комментария ва намуро ба дигарон ромон кунем. Хоҳиши бародарона. Имрӯз суҳбат мекунем дар масъалаи мардуми муҳоҷир. Мардуми муҳоҷире ки дар азоб ҳам ҳастанд, дар машаққат ҳам ҳастанд, дар лату кӯб ҳам ҳастанд, дар гирезогирез ҳам ҳастанд. Дар бораи ҳамин иншааллоҳ ки суҳбат мекунем. Ва барои чӣ мардуми муҳоҷир қадр надорад? Лайк, комментария ва навора ба дигарон ромон кунем. Камеру вызывай ГАИ. Камеру у тебя есть, говорит. Вот, камеру. давай. Камеру. Ну хорошо, 9 камер, давай. Ну хорошо, камеру показываю. Я же Все, страховка дори, а? Конечно. Хамон, страховка есть. В чем проблема? Давай, вызывай ГАИ. Я Абдулгафор, меня Абдулгафор зовут. Что и что? Покажи, говорю. Я за своего брата. Мимо проехал, увидел своего брата, остановился. Давай покажи. Ты будешь показывать или нет? Я с тобой не разговариваю. Ты нормальный Вызывай вообще, ГАИ. нет? Да. Я его брат, я тебе еще раз говорю. Я его брат. Вызывай ГАИ. Вызывай ГАИ, давай. Я с тобой не разговариваю. И он не будет говорить с тобой. Вопросы есть? Есть вопросы. Ну, теперь кому будет вопросы, если он не будет говорить? Вообще говна заказывай. Браво, ши, дабши. Бравши. Короче, смотрите, ребят. Проезжаю мимо. Вижу конфликт. Вижу нашего брата. Это тип газ. Эй, ты, я тебе еще раз говорю. Иди отсюда. Руку убери. Руку убрал, я тебе еще раз говорю. Вот. Машина, смотри. Ты что говоришь? Татьяна 007, Карина Харитонов 197. Вот. И что самое прикольное? Он не зацепил. Он ему предъявляет то, что как будто газел его зацепил. Хорошо, что машина не мытая, ребят. Смотрите. Грязный, видите? Сейчас, подожди. Если бы он зацепил бы, то сразу видно было, и грязь тоже уходил бы. Мужик, а секунду. Эй! Эй! Ты куда убежал? Куда? На секунду останови. Эй! С места ДТП нельзя же! шуруъ мекунем иншааллоҳ. Тақрибан як моҳ якним мо дар сомонаҳои интернетӣ нестем. Баъзе аз душманҳо бисёр хурсанд шудастиянд. Аллоҳ ҳидоятон кунад. Таҷ муслими ҷо намерава ҳамиҷа иншааллоҳ. мавзӯи мардуми муҳоҷир. Чаро муҳоҷир лату кӯб мешавад? Чаро муҳоҷир гирья мекунад? Чаро муҳоҷира як шахси дига меояд тикад мекунад? Барои чӣ? ҳар як шахс бояд савол тия худаш да ки барои чӣ аст ин кор? Барои чӣ мардуми муҳоҷир дар азоб ай? Барои чӣ муҳоҷир лату кӯб мешавад? Барои чӣ муҳоҷир дар тарсу ҳарос ай? Барои чӣ? барое ки мо худмо гунаҳгорем. Худи мо гунаҳгорем. Бародарон ва хоҳарон гиромӣ, ба диққат гӯш кунед. ман худам соли 2000 буд, валлоҳу аълам 2001 буд ё 99 буд, Россия рафтам. синфи 10 будам. рафтам дар Россия. вақте ки дар аэропорт ман фуро омадам, ҳамон инсоне ки маро файрод кард, якум словаш, якум ҳарфаш, якум ҷумлааш чӣ буд? оста раҳ бигар, хушур раҳ бигар ки милисона қапанад. Я хеле раҳ бигар ки милисона қапанад. Я хеле раҳ бигар ки итарид накунад. Субҳаналлоҳ. аз аэропорт то квартирара мара ҳамин хеле кард ки ҳамун тарс дар дарунам ҷо шуд. вақте ки саҳар биромадем кор, аммо даг аз аму ҷои квартирамон 1-2 километр дуртар буд. мо бояд ки аи ҷангал ба ҷангала мегузаштем. дар уҷа дамобайнаш раҳ буд. вақте ки гузаштанда, субҳаналлоҳ, ҳамун инсоне ки қатим буд, ҳамун мегуфт ки и парову парара нигоҳ ку дурини ҷангал қатӣ бира ки милисона қапанад. ҳамун тарс дар дурунам ҷо шида будам. ман дигар метарсидам аз квартира бубирам. бовар мекунед? ман 2 моҳ дар ҳамун Россия будам. соли 99 ё 2000 хестам рафтам бо хона обратно. 2 моҳ ё 3 моҳ буд. аз тарсу ҳарос ҳамаш як вай буда. ва имрӯз то имрӯз ҳамин гапу чапу ҳамин корубор то ҳоле ҳастай.
барои чӣ мо барои як коре ки дар байни тоҷики худмон мешава як чечения як доғистони разбор меорем? барои чӣ? пас ҳамаи ҳамин корое ки мо мекунем баъд мардум дигар миллат, ман миллатчигӣ накардаистам, яъне қавми мисол миллати русу миллати чечена доғистону узбеку қирғизи қазоқ, яъне дар ҳамин масъала мавзӯъ қатъи суҳбат кардаистам. яъне ҳамино як шахс тоҷик ба сари тоҷика кира меёра? доғистонира, кира меёра? чеченира. ва вақте ки ӯ овард ба сари тоҷика як чечен, як доғистон, як қазоқ, як қирғиз, як каси дигаре ки овардак, баъд худи мо дар пеши ӯ беқадр мешавем. яъне қадри худмон гум мекунем. дар байни қазоқ чӣ ба нест, дар байни қирғиз чӣ ба нест, дар байни узбек дигар миллато чӣ ба нест, чӣ ба фақат дар байни тоҷика, чӣ ба сари тоҷика чеченира мебарем мепаронем, чӣ ба сари тоҷика чечени доғистонира мебарем корчашапак мекунем. субҳаналлоҳ. пас вақте ки мо ки кардем ҳамин кора, дигар миллат мебина, баъд мега ки о бес ки ҳамино худчон қатъи дружни нестанд. вақте ки ба сарта ки омадак мега ки ай пишти як каси дига намехеза. о бо кира меёра? бо мора меёра, як чечени як доғистония меёра. ва имрӯз ба ҳамин хотир мора ҳурмат нест, иззат нест. барои чӣ аст? барои ин ҳамин аст. яъне мо худмон ҳурмат накардаистем. яъне ба сари бародарма, ба сари додарма, ба сари акама, ба сари хоҳарма, ба сари апама кира мебарам? як миллати дигара мебарам. бале ҳаст шахсое ки субҳаналлоҳ ҳаромхӯрӣ мекунанд, аллоҳ хору залилшон куна ҳаромхӯрора, ҳаромхӯрӣ мекунанд, чӣ мекунанд? ва ӯ маҷбур мешавад ки як каси дигара барава бай куна ки биёя ин аму сумша бикаша бигирай дасти он. лекин хеле масъалаҳо дигар чиз аст ва масъалаҳое ҳастанд ки масъалаи кӯчак қатъи мо як миллати дигара меёрем. барои чӣ мо вақте ки як тоҷик дар мусибат мезана, чӣ ба дастша намегирем? ман наворе ки мондагӣ ҳастам мемонам, бинед чӣ хел инсон бародаре ки абдуғаффор дар раҳ рафтеста, як бародари тоҷикаш як калазарди ахмақ меброя, мақсад вайш карда тӯҳматш карда намешава ки мошина якаби тӣ задӣ, грузит карданиш мешавад. яъне ки бародар абдуғаффор мебина ки ҳамун бародари тоҷики худмай дарав якум фикрш чия, ба хотири аллоҳ ман бояд барам ҳамира аҳми мусибат раҳо кунам. яъне рафт ситуатсияра чико кард, вияснит кард ва ӯ гунаҳгор шуд, грех рафта. ҳамин хел агар мо ҳамамон бошем, ягон кас моро тикат карда наметавонад. ягон кас моро тикат карда наметавонад. ва имрӯз доғи мо ва проблемаи мо дар ҳаминае ки мо худмон дар байни худмон дар як квартира агар 5 нафар бошем, ба ҳамдигар рост намегирем. ба ҳамдигар рост намегирем. ва ба ҳамин хотир вақте ки мо дар як квартира 5 нафар бошем, ҳамдигармон қатъи рост нагирем, ба ҳамдигармон мисол гапу чап кунем, ҳамдигармонда як шахси дигара биёрем разбор куна, субҳаналлоҳ, баъд дигар миллат моро ҳурмат мекуна, дигар миллат моро иззат мекуна, дигар миллат моро мега ки о бародар ту беҳтарин инсони. субҳаналлоҳ. бардома харони гиромӣ, дар ин масъалаҳо бисёр бодиққат бошем. ҳар коре ки мекунем ба хотири аллоҳ бикунем. ба хотири аллоҳ. мисол як шахсият мисли бародар абдуғаффор дар як мусибат гирифтор шид, бире дастша бигирем. яъне ана ин хелқати мо метонем ки як хубии худмона анҷом битем ва дар пеши дигар шахсҳо сарбаланд бошем. бардома харони гиромӣ, имрӯз дар як реда мешава, субҳаналлоҳ, кира мебарад тоҷика, кира депорт мекунад тоҷика, кира вай мекунанд лату кӯб мекунанд тоҷика. барои чӣ? барои ин ҳамин аст охи. сабаб ин ҳаминае. то он даме ки мо якҷо нашавем, мо якҷо набошем, дасти ҳамдигара нагирем, бовар кунед ҳамин корҳо ва ҳамин чизое ки ҳастанд то охир мераванд, абадулабад мемонад. бардома харони гиромӣ, бо ҳам бошед, дастгирӣ кунед ҳамдигара. валлоҳи қасам, ба хотири аллоҳ, ҳар яктаи шумо агар хос ба хотири аллоҳ бошад, бовар кунед нур алал нур мешавад, не ки ба хотири аллоҳ нест бисёри ёмон.
бале ҳаст шахсое ки алҳамдулилла ба хотири алло мебироянд дастгирӣ мекунанд кӯмак мекунанд алло баракатшон мута лекин инсони инсонҳо хеле кам ҳастанд чӣ ба чеченӣ байни худаш дуруж нияй чӣ ба доғистонӣ байни худаш дуруж нияй чӣ ба дигар миллатҳо байни худшон дуруж ниянд чӣ ба тоҷики мо нест дуруж ниё охи субҳаналло алло ҳар як таи мо розӣ боша алло нигаҳбонтон боша бардом ва харони гиромӣ як масъалае вай кунем ки дигар миллат бинад дигар шахсҳо бинанд баҳра баранд ва бидонанд ки бес ки як чӣ шава агар дигар тоҷикиш мехеза паспат вай мекуна гап мезана дигар тоҷикиш мехеза суҳбат мекуна дар ин масъала алло аз ҳар яктаи шумо розӣ бошад мо дар масъалаи дар москва ки будем як чӣ да хоб мекардем як квартирада зиёда аз 10 кас будем ҳамон вақта ҳар саҳар заминӣ буда хонаи заминӣ буд ҳар саҳар як шахс меомад як 3 нафар меомаданд пиён саҳар соати 6 меомаданд пиён дар дармо мезаданд дара мезаданд медиромаданд дар як дар буд дар маҳкама намешуд хушрӯ дар дар мезаданд медиромаданд ҳамон ҷода моро фақат вай мекарданд ҳамид рост мо мемонданд смирнамон мемонданд ва пеш аз ин коре ки бадбахтҳо мекарданд моро худи мара ҳами хеле тарсонда буданд ки ман метарсидам авоиро нигоҳ кунам метарсидам ягон гапшон бигум яъне ҳами любой шада фарқ надорад мисол ман намегӯм ки бизан ман намегӯм ки ягон кор кунам фақат ба гап бебачо чо кадистай ман чӣ дорам хидмат дорам охи як кор бор дарем чӣ гапай яъне ҳамин чизора моро ҳами хеле карда буданд ки тарсонда буданд дигар мо гап зада наметонистем ва ҳамонро 10-12 нафара фақат меомаданд як сапагӣ доштан як тайме задан хеса мерафтанд як тайме задан хеса мерафтанд як рӯз як бега як бародар омада буд ҳамон бародар бисёр бародара ки хуб машоалло гапзан буд гапдон буд вақте ки ӯ меоянд мезана ҳама мехеза смирна меиста вай ҳайрон мемонада мега шумо чӣ кукадисте бихез ки месниём бихез ки ҷанг мекунам гуфт шумо деонаи шумо чие алкадоголико алкашора шумо нахуб па чинаца кунед ҳамин биромад ҳар сеша гуфт берун роед дар берун биромад ба гап як намудешам кардам ба худо қасам изминияи пурсидан хесам биромадам рафтанд яъне ин масъалаҳо ина бинге ки як шахс 12 нафара чӣ шавай карда дигар ай тарс мондем алҳамдулилла ин амина охи корбор бардом ва харони гиромӣ як каса диде як бародари тоҷика диди дар ягон ҷо мақсад мусибат болои сараш омадагӣ аст дастгириш ки кӯмакш ки як хоҳаре як апай дар ҳудуди русия садҳо зани тоҷик ҳастанд ки субҳаналло мусибат доранд садҳо модарои тоҷик ҳастанд ки мусибат доранд дастгир шумо бошем бародарон ва хоҳарони гиромӣ